номаи навбатӣ омадааст ки хост ҳаминро ҳам қироат кунам ва баъдан ба шумо хайру хуш кунам. рӯзе модарам падарамро садо зад ки сарпӯши бутилро боз кунад. падарам баъд аз саъю талош натавонист онро боз кунад, аммо ман ба соддагӣ боз кардам ва гуфтам ки падар, бисёр осон аст гӯ. падарам лабханде заду гуфт: бачам, ёд дорӣ вақте тифл будӣ ман сарпӯши бутилро нимбоз мекардам то ту бозаш кунӣ ва ғурурат нашиканад. буғз гулӯямро гирифт ва натавонистам худро ба даст гирам. падарҷонам, меҳрубонам, вақте тифл будам маро дар оғӯшатон мегирифтед ва бароям мегуфтед: қалби падар кист? ҷигари падар кист? чашми падар кист? ман бо садои кӯдаконаам мегуфтам: ман. он вақт дарк намекардам қалби падар, ҷигари падар ва чашми падар будан яъне чист. инро замоне мутаваҷҷеҳ шудам ки сураттон пур аз ожанг шуда ва мӯйҳоятон ранги сиёҳашро дода ба сафедӣ. падарам, тамоми мӯйҳоятон аз хотири ман сафед шуд, то ин ки ман бо пойҳои худ рост шавам ва рӯзе бор дӯши ҷомеа нашавам ва билохира ба хотири ман заҷр кашида ором ва ором шикастед. баҳори зиндагиятонро бохтед. нафаҳмидам қалби падар будан яъне вақте нороҳат ҳастед дилам ором нест. ҷигари падар будан яъне вақте марзӣ ва нохушиятонро бубинам ҷигарам оташ мегирад. чашми падар яъне вақте нури чашмонатон кам шуд чашмҳои ман низ дард гирифт. шунавандагони азиз, бале, мегуфт нуқта бас аст, ҳоҷат ба баён нест. эҳтиётшон кунед. ҳар муомилае ки кардед ҳамонро интизор шавед. худоҳофиз. диловар будам Сафаров. то барномаи дигар. худро эҳтиёт кунед. шуморо дӯст медорам.